роҳи ҳамвору ором ва бе ягон мушкилӣ ногоҳ ду мошин бо ҳамдигар бармехӯранд, ки яке аз онҳо ба бохчае ки дида истодаед даромада қисме аз бохчаро вайрон кард. Соҳибхонаро бинед, ки чӣ гуна ғамгин аст. баъди 4 рӯз мебинем, ки соҳибхона аллакай бохчаро таъмин кардааст, аммо боз ҳам дар ҳамин бохча ҳодисаи 4 рӯза пеш айнан такрор мешавад. акнун худро дар ҷои соҳибхона монеду ва дар комментария фикрҳоятонро нависед. салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. дар канали мо обуна шуда зангкорро пахш намоед. наворро оғоз мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. агар шумо сагчае доред, ки онро нигоҳубин мекунед, албатта ба дидани ин саҳна ҳатман фикратон шояд ки тағйир ёбад ва саги калонтаре бо худ бигиред. вақте ки ин ҷавон мехост дари қафоро кушояд, ногоҳ мошин ба қафо ҳаракат кард. аммо хушбахтона ҷавон тавонист, ки сари вақт мошинро боз дорад ва аз афтиданаш ба так пешгирӣ кунад, чизе ки боиси хандидани ин бибии зебо гардид. чӣ гунае ки дар навори навбатӣ мебинед, монеаи об ногоҳ афтод ва боис шуд, ки оби дохилаш ҷорӣ шавад. оби озодшуда чунон баланд шуд, ки мошинҳоро аз ҷойҳояшон ҳатто бардошта ба ҳаракат даровард. соҳиби ин мошини бузург кашидани тормози дастиро, яъне ручникро фаромӯш кард. ин буд, ки боис шуд мошин ба пеш ҳаракат карда наздик буд, ки ба ин мошини сурх бархӯрад. аммо ин марди боқувват тавонист, ки мошинро боз дорад. чун соҳибаш омад, хост мошинро ба ҷояш баргардонад, аммо бедиққатӣ карда сарусема шуда ба мошин дигаре, ки дар қафо буд, бархӯрд. имрӯз албатта барои ин ронанда шояд, ки яке аз рӯзҳои душвортаринаш дар ҳаёташ буд. аз сабабе ки заминтар буд, ронандаи ҳавопаймо, яъне халабон, натавонист, ки сари вақт ҳавопайморо боз дорад ва чӣ гунае ки мебинед, ин ҳодиса ба амал омад. ба ин мошини сиёҳ диққат кунед. ронандаи ин мошин ҳатман маст аст ё ронандаи нав. ӯ ба мошине бархӯрда ба ӯ зарари калон расонд. гузашта аз ин мошини худашро ҳам чапа кард. дар навори навбатӣ мебинем, ки чӣ гуна ин ҷавон ба поён меафтад. умедвор ҳастам, ки саломат бошад ва мегузарем ба навори навбатӣ. саги ҳушёрро бинед, ки фаҳмид, ки ронанда аз ӯҳдаи идораи мошин баромада натавониста истодааст ва қаҳрамонӣ карда соҳибашро аз ҳодисаи бузурге наҷот дод. албатта офарин ба ин гуна саги ҳушёр. вақте корҳои душвор танҳо ба як нафар спорида мешавад, ин гуна хато кардан аз эҳтимол дур нест. бечора коргарро фаҳмидан мумкин аст. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? комментария дар хизмати шумост. ин мард телевизори нав харид ва хост онро фарорад, аммо мутаассифона хурсандиаш дер давом накард ва телевизор аз дасташ афтид. саг дар байни роҳ афтиду аз ҳуш рафт. соҳибаш бошад пай дар пай дили сагашро маҳз мекард, то ӯро ба ҳуш орад. хушбахтона ин кори ӯ натиҷа дод ва саг ба ҳуш омад. аҷиб соҳиби меҳрубоне доштааст. бинед, ки чӣ гуна дар чанд лаҳза ин камаз вайрон карда шуд. ба фикри шумо крансавор чаро ин камазро вайрон кард? комментарияда нависед. ба мо хеле аҷиб аст. чаро доим обод кардан мушкил, аммо вайрон кардан хеле осон аст? шумо чӣ фикр доред? дар ин ҷо ҳам биное, ки бо заҳмати зиёде сохта шудааст, ба осонӣ вайрон карда шуд. бинед, ки чӣ гуна камазро аз як тараф ба тарафи дигар об мебарад. ба фикри шумо усули хатарнок нест? аммо дар корашон муваффақ ҳам ҳастанд. дӯстон, ба шумо як савол. тасаввур кунед, ки дар кӯча рафта истодаед ва ногоҳ мебинед, ки девор бо таъсири фишори об ба тарафи шумо чапа шуда истодааст. дар ин ҳолат шумо чӣ кор мекардед?
бубинед ки чӣ гуна ин мошин ба таври зигзаг рақс мекунад. маълум мешавад ки ронанда аз удаи ронандагӣ баромада натавониста истодааст, аммо хушбахтона бе ягон фалокат мошинро боздошта тавонист. шумо дар навори навбатӣ шоҳиди он мегардед ки бо вуҷуди ки роҳ кушод буд, аммо ронанда аз удаи идораи мошин набаромада, бо як мошини сабукрав ва як мошини дигари боркаш бархӯрд ва ба худу дигарон зарар расонд. дар ин ҷо мард фикр кард ки дарро пӯшондааст, аммо баъд аз чанд лаҳза маълум шуд ки фикри ӯ хато будааст, аммо дер шуд. ронандаи ин мошин ҳам ба мисли ронандаи дигарӣ тормози дастиро яъне ручникро накашида будааст. бо ин кор мошин ба ҳаракат даромад. ҳамаи одамон кӯшиш карданд ки мошинро боздоранд, аммо мутаассифона кӯшиши онҳо ягон натиҷае надод. дар ин ҷо саҳнаеро мебинем ки вақте ки ин духтарон мехост ки роҳаткурсиро ба берун бароранд, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, шояд ки ин саг мехост ки ба соҳибаш кӯмак расонад. хуб фикрҳои худро дар комментария нависед, барои мо хеле аҷиб аст ва мо мегузорем ба навори навбатӣ. савораи мототсикл ронандагӣ мекард. ногоҳ ин мошин аз пешаш баромад. мототсикл ба мошин бархӯрд ва ба мошин зарари ҷиддие нарасида буд, аммо мототсиклсавор сахт асабӣ шуда буд ки ин гуна ба ронанда ҷазо дод. дар ин ҷо шумо шоҳиди ҳодисае мегардед ки ронандаи мошини сабукрав бо ин кораш боис шуд ки ронандаи мошини боркаш худро гум карда, аз идораи ҳаракат дар роҳ набаромада ба садама дучор шуд. дар ин ҷо мо шоҳиди як ҳодисаи ғамангез мешавем. ин ҷо мебинем ки ин саги бечора ҷасади навзоди худро дид ва ӯро оварда дар ин ҷо бо худ ба хок супорид. дар ин ҷо шояд ин ронанда хост ки ронандаи мошини сурхро тарсонад ё бо ӯ сабқат кунад, аммо ба ҳар ҳол худаш дармонд. ин ронандаи боистеъдод бошад, дар баландии ин манзараҳои зебо истода лаззат бурда истодааст. ин ду оҳанрабо қувваи ҷозибавии зиёде доштаанд. бечораи ронанда мошинашро ба роҳи оҳани хеле наздик монда буд. ин ҷо фақат худи ӯ гунаҳгор аст, тамом, дигар касе не. мутаассифона дар ин ҷо дари мошин хуб маҳкам набудааст ки дар вақти тог хӯрдан кушода шуд ва ин мард аз дохилаш афтид. ин ҷо кайҳонавардон дар фазо варзиш карда истодаанд. варзиш дар муҳите ки қувваи ҷозибавӣ надорад як таҷрибаи нав аст. ин оҳу дар кӯлоб яхбаста ва сахт часпида буд, аммо ин ҷавони меҳрубон омаду ӯро наҷот дод. маълум мешавад ки ин саг чандин вақт мешавад ки соҳибашро надида будааст. дар аввал ӯро нашинохт, аммо баъд маълум шуд ки саг хеле соҳибашро пазмон шудааст. бинед ки чӣ гуна хурсандӣ мекунад. сари саг баша иштибоҳан ба ин халтача дар мондааст. ӯ бошад барои озод кардани худ гӯё ки кӯмак мехост. падараш бошад омаду ба ӯ ёрӣ дод. тамошобини гиромӣ бубинед ки ин саг чӣ гуна кӯдакро нигоҳубин мекунад. ӯ кӯдакро хуб пӯшонида истодааст, то ки ӯ хунук нахӯрад. ин буд барномаи навбатии мо. агар ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайк монед. ин ба мо қувват медиҳад то наворҳои бештаре ба шумо пешниҳод намоем. то навори оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.